салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро аввал тамошо кардаед доданд. Бародари азиз, медонам муддати зиёд шуда буд ки мо видео накарда будем дар канал, яъне ки оиди кор. Ва имрӯз боз ҳам яъне ки магазин торговый центр Глобус барои мо муроҷиат кард ки мо метавонем ки бо одам қабул кунем. Бародари азиз, ба ҳамин хотир касоне ки мехоҳем ки дар магазин кор кунем, бародари азиз, марҳамат рақамҳое ки дар зери экран мебинед, яъне ки метавонед ки шумо WhatsApp модан нависед ва ё ин ки инстаграми мо силкаш дар комментария якумда закрепид мекунемаша, метавонед ки бидурен через инстаграм нависед, ё ин ки чикала ки дитен знака немхел да инстаграм поист бутен ба сайти мо мебурем, метавонед ки нависед, мо во время да инстаграм ҷавобтон метавонем. Бародари азиз, ба ҳамун хотир хоҳиш мекунам кадомеда ки кор дар коред срочно нависен ва ё ин ки WhatsApp ё ки инстаграм да фарқ надорад кадомешда ки шумо доред, масалан социал сет, метавонед ки нависен мода ва мо во время кӯшиш мекунем ки барои шуморо ҷавоб бутем. Бародари азиз, ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам илтимот як чизи дигарам мехоҳам бифаҳмонам ҳар яктаи шумода ки ай вақте ки ҳамин видео мебурад илтимот пешаве ки шумо менависед ё ки занг мезанед, нигоҳ кунед ки числаи ҳамин видео кай баромадаги ва дар ҳамон во время шумо хоҳиш мекунам нависем, ба хотире ки баъзиҳош менависанд, яъне ки коре ки мо реклама мекунем аллакай вақт хела мегзара, баъдан занг мезананд, акай шумо дурӯғ мегӯед, танг ҷавоб намедиҳад, дигар хоҳиш мекунам ҳамин хел шумо илтимос нигоҳ кунед видеоро ки числаш кай баромадаги ва боз ҳам як бор занг мезанед ё ки нависед. Рақамҳое ки дидестем метавонед ки муроҷиат кунед, ё ки инстаграми мода обязательно муроҷиат кунед. Кор дар магазини Глобус, ягон кори қӣ надорад магазин, бародаро, ҳамин яъне ки стеллажое ки чизо мондагианд ҳамора шумо мегиред пар мекунед, ягон кори қӣ надорад. Бародари азиз, агар бениҳоят муҳим боша барои дар платаш ва барои дигар чизош нависед, мо подробно мефаҳмонемтон, ба хотире ки просто ҳозир ман як чамхе мегӯям дар платаша ки агар кор кунем масалан 6 ба 1 дар як ҳафта бигем рӯзи бозор, яъне ки як рӯз хадмат мекунем, дигар рӯзош кор, шумо да метиҳанд 38500 рубл, яъне ки як буд бо ҷаҳаст фаратон да кор мекунем, фаратон 5 баъд кор мекунем, дигар яъне ки чӣ кар ки шумо да маъқул фаратон 8 то 8 ин соати кор мо гуфтестам, яъне ки 8 то 8 бегаи метавонед ки 8 то 5 чӣ кар ки хутон да маъқул ҳар якта коре ки шумо интихоб мекунед дар платош, яъне ки гуногун аст. Ба ҳамин хотир кадомеша ки шумо интихоб мекунед дар бораи ҳамон мада нависед, ё ки маъқул масалан мо дар бораи ҳамон метавонем ки шумо да подробноша фаҳмонем. Ба ҳамин хотир кадомеда ки видео маъқул шуда боша ё ки дар самии видео ягон камак боша ё намушка боша, хоҳиш мекунам видеоро поделиться кунем, лайк кунем ва обязательно фикри ақидатонро нависем ки мо дар бораи кадом гуна корҳо хоҳиш мекунам видео кунем ва мо обязательно ки барои шуморо видео хоҳем кард. Ба ҳамин хотир интизор бошем видеои ояндаро ба нав видеоҳо иншоалло ки кӯшиш мекунем сар додан будем. мо бо шумо ҳастем, ҳамеша бо шумо мемонем. Бародари азиз, ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам фикротон обязательно дар коммент нависем ки фикрои шумо бениҳоят барои моро важн аст. Зинда сарбаланд бошед то видеои оянда. Хайр. шумо мехоҳем блогер шавед ва ё ки канали ютуби шумо ягон камбудӣ дорад ва ё ки мехоҳед блогериро сар кунед ба чӣ гуна ва аз чӣ намедонед, мо барои шумо кортонро осон кардем, яъне ки рақамҳое ки зери экрани шумо ҳастанд мебинед, рақамҳои WhatsApp мо ҳастанд, метавонед ки шумо ба мо муроҷиат кунед, мо барои шуморо создавад канал, яъне ки дар ютуб ва ё ки чӣ социали сете ки шумо лозимай создавад мекунем, ё ки дарсҳои иловагӣ барои ки чӣ хел авторски видеоро без авторски кунем ва ё ки дигар оиди блогер шидан мо барои шуморо кӯмак мекунем. Бародари азиз, ба ҳамин хотир кадомеда ки дар кор боша, марҳамат рақамҳое ки дери экран мебинед нависед ва ё ки инстаграм мо силкаш дар комментария обязательно ки ҳаст, медорем дар инстаграм мо менависем, ё ки дар WhatsApp мо ҳамеша дар хидмати шумоем. Зинда сарбаланд бошед, интизорем шуморо.